салом, умедворам ки хубу саломат ҳастед. имрӯз аз кори хайри муҳоҷирон дар ватан ва фоҷиаи онҳо дар ғарибӣ мегӯем. шояд занеро ки бо 3 кӯдакаш дар хиёбонҳои душанбе аробакашӣ мекард дар ёд доред. пас аз гузориши радиои озодӣ ӯ соҳиби хона шуд ва ба муҳоҷирон ташаккур кард ки ӯро кӯмак карданд. ҳамво гуфтанд ки хай нигоҳ мекунем, агар ягон каси даст хона падарка накардан мо ҳаракат мекунем ки аямун муҳоҷиро чӣ мекунем, кӯмак талаб мекунем ки тра соҳиби хона кунем. хеле айбан 10 рӯз 15 рӯз гузаштак, баъд карта кушодан, баъд хеле оста хеле картам да ҷамъ шидан овардан додан. раҷик корбари радиои озодӣ дар фейсбук навиштааст ки хайрият ҳамин муҳоҷирон ҳастанд, вагарна касе ба доди ин зан намерасид. азиза дар инстаграми озодӣ навиштааст ки хурсандии ин зан тасаввурнопазир аст. аксаран барои кори хайр ба муҳоҷирон дуо доданд, вале бархе тамоюли ба корҳои мардона даст задани занҳоро танқид кардаанд. офарин корбаре дар сомонаи мо навиштааст ки муҳоҷирони тоҷик барои мардуми камбизоат ба қаҳрамони наҷотдиҳанда табдил ёфтаанд, аммо ӯро чизи дигаре нигарон кардааст. боз аробакашӣ миёни занҳо муд нашавад. як каме мушкили оилавӣ шавад, кӯдаконро гирифта рафта аробакашӣ кунанд, ба умеде ки муҳоҷирони меҳнатӣ ба онҳо ҳам кӯмак мекунанд. зоҳиран кӯмак ба дармондагон ба як одат дар миёни муҳоҷирон табдил ёфтааст. ба қавли Тутинисо Исмоилзода, корбари озодӣ дар фейсбук, онҳо ба қимати ҷон нони худро пайдо мекунанд, вале ба мушкили дигарон бетараф нестанд. ӯ ба марги 6 муҳоҷир ишора кардааст ки ҷасадҳояшонро рӯзи 30 январ ба ватан оварданд. онҳо шаби 25 ба 26 январ дар гармхонае дар вилояти Волгоград аз ҳавои заҳролуд ҳалок шуданд. дилшод корбаре дар сомонаи радиои озодӣ навиштааст ки муҳоҷирон ба кӯмаки ҳама мерасанд, вале ба ҷуз худ касе дар ғами онҳо нест. назари ӯ чунин аст: агар дар Кореяи ҷанубӣ ҳамин фалокат мешуд, сари ҳар як маит 7 миллионӣ медоданд. афсус дар Русия мекушанд, вале муҳоҷирон худашон барои тобут маблағ ҷамъ мекунанд. марги муҳоҷирон баҳси бархе аз корбарон дар масъалаи ҳимоя аз ҳуқуқи онҳоро ба бор овардааст. муҳоҷирбача корбари инстаграми озодӣ навиштааст ки 20 сол гузаштааст, вале тоҷикистон ҳанӯз раванди муҳоҷиратро танзим накардааст. ӯ гуфтааст ки ҳукумат ба қадри кофӣ аз ҳаққи муҳоҷирон ҳимоят намекунад ва бо мақомоти Русия шароити қонунии кор барояшонро фароҳам намесозад. назараш чунин аст: дар ватан кор нест, мефаҳмем. ақаллан ҳукумат коре кунад ки муҳоҷирон дар Русия мисли одам кор кунанд. марги ин муҳоҷирон бо айби корфармо шуд ки шароити бехатарияшонро таъмин накард. бинед ки касе онро ҷавобгар намекунад. аз ҳамаи муҳоҷирон хоҳиш мекунам ки дар ҳолати чунин ҳолатҳо ҳеҷ вақт яъне аз ҳаққи худ даст накашед, то охира равед. бисёри ҳолатҳо аст ки мутаассифона ҳамун хешу табори маит ба як миқдор маблағи ҳамун 100 бошад яки 150 000 бошад, аз ҳамин кор даст мекашад ва ҳатто ҳамун ҳуқуқшиносое ки мехоҳанд онҳоро яъне бигем ҳимоят кунанд, ҳамворо ҳам гунаҳгор мекунанд, мегӯяд ки мо ба шумо ниёз надорем. шумо чӣ мегӯед? назаратон дар бораи хайрхоҳии муҳоҷирон чӣ аст? дар вебсайти мо нависед ки нишонияшро инҷо мебинед. агар мехоҳед дар видео сабт кунеду ба шумораи телефони радиои озодӣ аз тариқи WhatsApp, Viber, Telegram ва ё имо ба мо равон кунед. озодӣ онлайн инҷо ба поён расид. то дидор дар барномаҳои дигар.